дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе варзишгарони тоҷикро ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, роҳбарияти кумитаи ҷавонон ва варзиш, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Федератсияи бокси Тоҷикистон ва дигар масъулони соҳаи варзиши мамлакат самимона истиқбол гирифтанд. Варзишгарон барои муҳайё кардани шароити мусоии ҷиҳати омодашавӣ ба бозиҳои 33-юми тобистонаи Олимпии 2024 ки дар шаҳри Парижи Фаронса баргузор гардид, изҳори миннатдорӣ намуда, дар назди ҳозирин ваъда доданд, ки минбаъд барои баланд бардоштани обрӯи нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ тамоми қувваю маҳоратро сарф менамоянд. маросими истиқболи варзишгарон дар фурудгоҳ бо иҷрои суруди миллӣ ба поён расид. Варзишгарон бо меҳмонону иштирокдорони маросими истиқбол ба қасди миллат барои мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ раҳсипор шуданд. баъди анҷоми маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ, ҷоиза ва тӯҳфаҳо, варзишгарон ба Маҷмаи меъмории ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон воқеъ дар майдони Дӯстии шаҳри Душанбе ташриф оварданд. Варзишгарон ба хотири арҷ гузоштан ба таърихи халқу ватан дар пояи муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузошта, расми хотиравӣ гирифтанд. дар ҳамин ҷо ба онҳо автомобилҳои муосири барқӣ тақдим карда шуд. дар ҳақиқат имрӯз бисёр як рӯзи ҳисосия, як рӯзи хушбахтӣ аст, ки фарзанд ман тавонист ки баъди 16 сол хати бачаҳо дар олимпиада, яъне медал ба ҷумҳурии Тоҷикистон орадем. барои ҳамаи падару барои ҳамаи ҷумҳурии Тоҷикистон ин шараф аст. ман фикр менам он меҳнате ки ин бачаҳо карданд, он меҳнате ки даста якачин нишон дод худша дар ин олимпиада, инам як бисёр як пешравӣ аст, ки мо яъне тонистанд боз як яъне медалҳоро ба ҷумҳурии мо биёранд, ки ва парчами хушранги моро ки дар ҷаҳон парафшон шуд, ин ифтихори ҳар яки мост. ман бисёр ифтихор дорам, бисёр ифтихор мекунам, ки набал фарзанди ман он ҷавоное ки дар ин олимпиада иштирок карданд, номи миллати мо, парчами моро бардоштанд. ин шарафи мост. варзишгар Раҳимов Темур набира мебошад. барои дастовардҳои Темур ба фикрам тамоми ҷумҳурии, тамоми халқи тоҷик ба хурсанданд барои ин дастоварди онҳо. ҳамин иқдоме ки ҳозир роҳбарияти давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ иқдом гирифтанду варзишгаронро тарбия кардашанд, нигоҳубин кардашанд, дастгирӣ кардашанд. агар ҳамин иқдом давом ёбад, варзишгарони мо аз ин ҳам қуллаҳои баланди варзиширо халқ мекунанд. ман бародари давлат Болтаев мешавам. боиси ифтихор аст, ки давлат дар бозии олимпиада соҳиби медали бирюнӣ гардид. мо на танҳо мо ҳама ифтихор дорем. ай Тимур Раимов, ай Самон, ай давлат ки ё парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. аввало миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баъд ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ, ки беҳад варзишгаро бениҳоят нағз нигоҳубин мекунанд, дастгирӣ мекунанд. фарзанди ман Давлатҷон аз хурдиш ҳамин орзуи худаш барасид. фақат мегуфт, ки модарҷон ман бояд меҳнат кунам. бениҳоят дӯст медошт. пешравии ҳамин Давлатҷони ман фикрам мекунам, ки
ба мақсадаш расидани фарзандам фақат меҳнат мекард. Меҳнат. Фикрам ки барои ба қулои баланди вай расид писарам. Барои дастгирии ҳама ман фикр мекунам ки ҳамин асосгурии сулҳ ва аҳдод президенти муҳтарами мо, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ, ҳамашон дастгирӣ кардан. Як стимули фарзанди ман боз бениҳоят баландтар шуд. Шаб рӯз меҳнат мекард. Барои ман ба фикрам ба ҳама ҷавонони Тоҷикистон фикр мекунам ки фақат ҳамин дӯст доштанд дар кор вазифаи худашро ва меҳнат кардан дар кор. боиси ифтихор ва хушнудии тамоми мардуми сарбаланди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки имсол дар арафаи рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ва инчунин остонаи таҷлили истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Парижи ҷумҳурии Фаронса 33-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ баргузор гардид ва дар инҷо беҳтарин варзишгароне ки тавонистанд рохати бозиҳои олимпиро ба даст оваранд иштирок намоянд ва ҳамзамон дар мусобиқаи бонуфузи варзишии байналмилалӣ 14 нафар аз варзишгарони мо тавонистанд ки рохат ва имконияти иштирок дар бозиҳои тобистонаи олимпиро ба даст оваранд ва аз миёни 14 нафар варзишгарони мо ҳама дар рақобатҳо мо шоҳид будем ки ҳунарнамоии хуб нишон доданд ва ба 3 нафар аз варзишгарони мо Сомон Маҳмадбеков, Тимур Амӯв ва Давлат Болтаев муяссар гардид ки сазовори ҷойҳои сеюм ва медалҳои биринҷии мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ яъне бозиҳои тобистонаи олимпиро ба хазинаи варзишии мамлакат ворид намоянд ва месазад ёдовар шуд ки ин дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ки дар фазои сулҳу субот варзишгарони мо метавонанд бо маҳорату малакаи худ дар мусобиқаҳои варзишии байналмилалӣ иштирок намоянд. Бори аввал аст ки аз бозиҳои олимпӣ сазовори 3 медал мегарданд ва ба хазинаи варзишии мамлакат ворид менамоянд ва ин аст ки тамоми мардум ва сокинони шаҳри Душанбе, кормандони вазорати идора ва қишри ҷавонони ҷомеа ҳама сарҷам ба истиқболи варзишгарони меҳан дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ҷамъ омаданд. ба ҳамаи халқи Тоҷикистону тоҷикон муборак бошад. Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш бо хоҳони оем ки оянда Somonshoh дар мусобиқаи алалмилӣ бо ҷои намоно иҷрол бо ватан бармегардад. бояд тазаккур дод ки бозиҳои 33-юми тобистонаи Олимпии 2024 аз 26 июл то 11 август дар шаҳри Парижи Фаронса баргузор гардиданд. Дастаи Олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 3 медали биринҷӣ ба даст овард. 2 медалро дар риштаи ҷудо Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм ва Теймур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм ба даст оварда, медали сеюмро Мурсани тоҷик Давлат Болтаев дар вазни 92 килограмм соҳиб гардид.